нигина собирова дар рӯзҳои бекорӣ гоҳ-гоҳ обчакорӣ мекунад, вале фикру хаёлаш бештар ба тақдири либосҳои ба савдо гузоштааш аст, ки ҳоло зери офтоб пушти дарвозаҳои бастаи бозор мондаанд. ин зан яке аз ҳазорон тоҷири бозори корвони Душанбе аст, ки мегӯяд идомаи таътил дар ин бозор зиндагиашро душвортар намудааст. гуфтанд ки на то 1 июна. 1 июнда ростиш тайёрӣ медидем, бояд мерафтем ки бо 15 рӯзи дига вай карда. ин зан ки таҷрибаи беш аз 30 солаи тиҷоратро дорад, дар шароити хатари сирояти бемории COVID-19 бекор мондааст. мегӯяд агар бонкҳо дар пардохти қарзҳои гирифтаашон ба онҳо сабукӣ надиҳанд, эҳтимоли аз байн рафтани тиҷораташон аст. мушкилай надорем, ҳоле ҳама кор мекунӣ, ягон сумёви нонхӯрӣ як вай мекунӣ. ҳозир ҳичи нест, маҷбурам қарз кунам, бибарам қарзи давлатам чо кунам. баъзе аз тоҷирон дар ҳоле аз тамдиди манъи фаъолияти бозор то 15 июн дар ташвишанд, ки чанде аз бонкҳои Тоҷикистон омодагии худро аз ироаи сабукиҳо ба онҳо баён доштанд. аз рӯи муроҷиаташон метавонем ки аз муҳлати то 3 моҳа ба вайҳо як дастгирӣ кунем, ки вайҳо дар ҳамин муҳлати аввалия метавонанд ки қарзи асосиро наспоранд, фақат фоизҳои аз ҳамин қарзи мондашуда маблағи боқимондаи онҳо супоранд. ва барои он ки дар оянда барои ҳаминҳо баъди 6 моҳ як бора боз аз вазнинӣ набиёяд, мо иқдом гирифтем ки боз ҳамин қарзи асосиро 6 моҳи дигар дароз кунем. танҳо дар як моҳи охир 600 тоҷир ба ин бонк барои бархурдор шудан аз чунин имтиёзҳо муроҷиат карданд. масъулони бонк гуфтанд, пас аз муроҷиатҳо таҳлил намуданд, ки тоҷирон воқеан ҳам дар шароити пандемияи коронавирус бекор монданд. аз ин хотир нисбат ба онҳо имтиёзҳоеро татбиқ намуданд. коршиносон мегӯянд, барои он ки бонкҳо тавонанд ба муштариёни худ имтиёзу сабукиҳои бештар диҳанд ва фоизи қарзҳоро паст намоянд, дар ин шабу рӯз дастгирии давлатии бонкҳо зарур аст. бонки миллии Тоҷикистон рӯзи 1 май бо нашри изҳороти расмӣ хабар дод, ки дар пайи нигаронии муштариён аз набуди имкон барои бозпас гардонии қарз, бонкҳои кишвар муваззаф шуданд, ки ба муштариён имтиёзҳо пешбинӣ намоянд. ин имтиёзҳо, ки дар бархе аз бонкҳои кишвар аллакай роҳандозӣ шудааст, имкон медиҳад, ки барои 3 моҳ қарзгирандаҳо аз пардохти қарзи асосӣ озод шуда, танҳо фоизи қарзро супоранд.